Тоҷикистон дар таможни даромад ё ки не? Граница кай кушода мешавад? Роҳҳои автобус, мошин. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ билети автобус фурӯхтаистанд ба Москва 2000 сомонӣ. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷе муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин авора тамошо карда истодааст. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. мавзӯи имрӯзаи мо як хабари муҳим баҳри нафарҳое ки дар Россия қарор доранд ва баъдан саволҳое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем то охири навор тамошо кунед. Як чизи дигар ма қайд карданем пеш аз барнома, ҳар шахсияте ки намехоҳад мисол ахборотҳои моро тамошо кардан ё ки махсусан рекламаҳои моро дидан, хоҳиш мекунем видеоҳои моро тамошо накунед, сухани бадам нанависонед, гапи қабеҳ ҳам пешниҳод накунед, чунки ғайр аз шумо фикр мекунем ин авораҳои моро баъзе модарҳо, апаҳо, хоҳарҳо тамошо мекунанд. Аз рӯи одаму одамгарӣ хуб нест ҳамин кирдорои баъди баъзе аз нафарҳои шумо. Иҷада бисёре аз нафарҳо ҳастанд ки ҳаррӯза хабарҳои моро интизоранд ва моро тамошо мекунанд. Ахбороти мо оиди тест супоридан дар вақти ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омадан. Мо якчанд вақт пеш як навор оиди ҳамин карда будем, вале боз хостем ки як навори дигар кунем, хотиррасон кунем ба шаҳрвандои тоҷик ки аз Россия мехоҳанд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо соф савдо бошед. Офиси соф савдо дар Питер ва Москва. Мисол мегирем, агар ягон шахсияте ки аз аэропорти Домодедово билет харидагӣ боша, у шахсият бояд танҳо тесташ аз ҳамон ҷа гирифтагӣ боша. Баъд вақте ки шумо тест мегирен, нигоҳ кунед ки ҳамон тести гирифтагитон штрих-код дошта боша. Яъне агар тест штрих-код надошта боша, вай фалшиви ҳисоб мехӯрад ва дар вақти парвоз шуморо роҳ наметиҳанд ба дохили самолёт. Ва ё як мисоли дигар меорем, агар ки шумо билетон через аэропорти Жуковский боша ва тест дар аэропорти Домодедово споридагӣ бошед, дар ин ҳолат ҳам тести шумо қабул карда намешавад, чунки дар аэропорти Жуковский ҳам ҷои тест споридан ҳастад. Ва шахсиятҳое ки дар аэропорти Жуковский палё дорану билет гирифтагиянд, дар ҳамон ҷа метавонанд тест биспоранд, дар тӯли 3 соат ҷавоби тестон мебирояд. ё ки метавонед як рӯз пешакирам тести хитона биспоред. Мақсади умуми мавзӯи мо ҳамин бародарои азиз ки аз ҳар куҷое ки аз ҳар аэропорте ки шумо чипта харидорӣ кардагену сафари шумо ба кадом аэропорте ки ҳастай, аз ҳамон аэропорт чиптаи хитона харидорӣ кунед, чунки баъдан анамихе нофаҳмиҳое ба вуҷуд меояд ки шуморо дар вақти парвоз ба дохили самолёт роҳтон наметиҳанд. Ба ҳамин хотир ин ҷиҳатҳо яке аз ҷиҳатҳои нозукие дар айни ҳол барои сафар кардан ба назар бигирен. Аммо тест ПЦР ки меспорен, ҳама ҷиҳата аҳамият бидиҳем ки фалшивӣ набоша ва дуюмин ки аз ҳар куҷое ки сафар мекунед шумо аз ҳамонҷа тест биспорен, беҳтар ва хубтар мешавад. Умед дорам ки хуб мара дарк карден ва як чизи фоиданок, чизи даркорӣ барои шумо буд ин мавзӯрам ва мехонем акнун комментарияҳое ки саволҳо пешниҳод кардагиянд мехонему гӯш кунем бо диққат. Собит Абдиев нависад: нархаш чанд сум боша билети поиз? Илтимос ҷавоб тем Пешакир Аҳмад. Мо дина дар видеои худмон қайд намудем ки оли рӯзаш аниқшидагӣ нест ки кадом рӯза чиптаҳош ба фурӯш бароварда мешавад ва агар ки аниқшид мо ба шумо хотиррасон мекунем ҳатман. Муҳоҷирбача нависад: салом сози Сорбон, пешаи видео кардан курси русиро гуфтам биги ҳаррӯзаша бо хуб мешавад. Пешакир Аҳмад. касе дар фикри ҳамин бародар розие дар комментария бинависона. Ман мебинам агар бисёр тарафдори ҳамин кор боша, ман дар аввали ҳар видеом
курси ҳаррӯзаро пешниҳоди шумо мегардонам. ҷоник нависай: акай Сорбон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ билети автобус фурӯхтаистам ба Москва 2000 сомонӣ бихарем ё не? Маслиҳате акай илтимос. Маслиҳат айни ҳол марзҳо бастаи бародари азиз, фикр мекунам ки нахарен хубтар аст, чунки шумо яку якбора аз Тоҷикистон ба Россия намерем. Барои Россия рафтан чандин границаҳоро убур мекунед, чандин марзҳоро убур мекунед ва на ҳама марзҳое ки шумо убур мекунед кушода кардагиаст. Миршамс Боев нависад: салом алейкум акай Сорбон, мегӯям бисёр одами бофаҳм ҳастӣ. Худованд нигаҳбонат бошад. Номерота агар тони бинавис, ҳамсӯҳбат шидан мехоҳем. ҳамеша дар хизмати мо муҳоҷирон ҳастӣ. Худованд касбу коруда баракат диҳад. Омин. бародари азиз, дар рӯи экран инстаграми ман ҳаст, метавонӣ ки дар онҷа қатъи ман ҳамсӯҳбат бишавӣ ва чӣ сухане ки гуфтӣ барои суханои хубат ҳазор раҳмати калон. кӯшиш мекунем ки ҳама вақт камакакам боша, агар манфиати мо ба халқ бирасад. Некрӯз Одинаев нависад: салом бародар, ман патент дорам ва ҳар моҳ пардохт кардаистам, лекин регистратсияам 15 июнда буд мешавад. баъди 15 Тоҷикистон равам, депорт мекунанд. дар ҳоле ки агар то 3 рӯзу 4 рӯза тарки Россия кардӣ, депорт намекунанд. ва дар ҳоле ки агар чандин моҳову ё ки ним соли дига бо гаштугузор кардӣ, бародари азиз, дар ин ҳол аллакай қонуншиканӣ ба ҳисоб меравад. Илмҳои дақиқ нависад: имтиҳонҳои мактабо баъд аз 8 май хоҳиш хабарота аниқ карда ба ҷавоб гардонед. То 19 ҳамаи имтиҳонҳои мактабҳои ҷумҳурӣ тамом мешавад. ман тарафдори гапите нестам, барое ки Трамп ахбороти аниқ надоди. То 19 ягон имтиҳон буд намешавад аввалш ки, ва ман гуфтам дар хонаи ҳар яки мо шумо мактабхонаҳо ҳастад. аз рӯи ҳамун мактабхонаҳо дида ман дирӯз дар видеом гуфтам ки имтиҳонҳо чӣ қадар давом мекунанд. шахсан хоҳарчаи ман худаш имтиҳон дорад ва ҳамин числое ки ту гуфтӣ бародар дурӯға гуфтӣ. ба ҳамин хотир ай пеши худат ҳар чӣ нанависон дар иҷа Трамп ислоҳ кардани агар як каса аввалан хита ислоҳ ку ба дига каса ислоҳ ку. Нек Про нависад: салом алейкум брат, ман паспорти русӣ дорам. агар Тоҷикистон барам хизмат мебарам, 25 сола мебошам. дар ҳоле ки шаҳрвандии Россияро дошта бошӣ ва яктарафа боша, агар аз даъват ва хизмат дар ҷумҳурии Тоҷикистон озод ҳастӣ. Шаҳриёр Мирзоев нависад: юрист и забони тоҷикиро соз намедонӣ, чӣ хеле навистанай иҷозат метиҳад. бародари азиз, то ҳатто баъзеите дар навистан, дар гап задани ма кордори ғайрат надорем. модоме ки хитон ҳамихе видео кунен, ҳамихе наворҳо кунен, барномаҳо кунен, хоҳиш мекунам ки ихели маълимагӣ накунен. дар ҳар ҷо хубтар аст, барое ки ҳозир ту нависондае ки забони тоҷикиро соз намедонӣ, чӣ хеле нависонданай иҷозат метиҳа навистай. агар ман барномаҳома бо забони адабӣ пеш бубарам, номи видеома ба забони адабӣ нависонам ва номи коверма ба забони адабӣ нависонам, аввалан ия минусаш мада ки видеои мара ҳечка тамошо намекуна ва баъди ин минусаш ҳамия ки баъзе аз нафарҳо намефаҳманд. и талаботи ҳами обуначиҳои канали ма хидша ки ман озод ба лаҳҷавӣ гап занам ва фикр мекунам шахсиятҳое ки китобӣ мехоҳанд ё адабӣ мехоҳанд ва мара тамошо намекунанд, китоба дар дастшон мегиранд, китоб мехонанд ё ки ахбори телевизион тамошо мекунанд. Таҷиков нависад: акай Сорбон, мо аз шумо миннатдорем ки ба ҳайси як ҳуқуқшинос назари моро дар комментария қадр мекунед, мехонед. мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи шуморо қадр кунем, комментарияҳои ҳамаи шуморо бихонем, лекин баъзе вақт аз сабаби танг будани вақт мо успед намекунем ки ҳамаи комментарияҳоро бихонем. ба ҳамин хотир узр мепурсем ва мо кӯшиш мекунем ки ҳама вақт ба ҳайси ҳуқуқшинос дар хизмати шумо бошем. як чизи дигаро дар инҷа қайд карданем, бисёре аз нафарҳо мепурсанд ё савол метиҳанд ки дар ягон ҷо хондагӣ ҳастӣ ё ки диплом дорӣ ё ки просто ту дар ютуб барнома мекунӣ. ман чандин барномаҳомда гуфтагӣ ҳастам, вале аз сабабе ки бо ҳар рӯз дар канали мо обуначиҳои нав мешавад, ова бохабар нестанд, як бори дига хотиррасон мекунам. ҳар касе ки ҳамин савола пешниҳод мегардонид, бале албатта ман соли 2013 дар донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқшиноси умумӣ дохил шудам ва соли 2018 хушбахтона бо баҳои хубу аъло донишгоҳ хатм кардагим. яъне ки дар ҳақиқат ман ҳуқуқшинос хондагӣ ҳастам ва ҳуҷҷати ҳуқуқшиносӣ дорам. For you навистай: кай эла мешида боша поезд тахминан.
тахминан шама намедонам не ки дар вақте ки агар ахборот биромад мо пешниҳод мекунем ҳамавақт ахборот як ҳафта ё ки 10 рӯз пеш аз кушодашавӣ ё ки як кора ба анҷом расонидан пешниҳод мешавад дар ҳамун ҳолате ки пешниҳод шид мо ҳатман ба шумо хотиррасон мекунем. Любой ЧТВ нависад. Салом сози акаи Сорбон кудаки 3 солара бе даверности оташ оварда мешавад Россия. Мутаассифона намешавад давернест лозима. Беха Исмоилов нависад. Салом акаи Сорбон ма рӯзи 26 апрел через Беларусия Минск ба Россия даромадам. Да паспортом фақат печати Минск задаги тамома метавонам ягон граница перечислят када ягон илоҷаш ҳаст. бародари азиз дар давраи ҳамин моҳҳои апрел ё ки март бисёре аз нафарҳо ба воситаи Беларусия мерафтанд ё ки моҳи феврал ам буд ки 2 моҳ 3 моҳ одамо через Беларусия ба Россия медаромаданд ва танҳо агар ҳамун паспорташ хеле ки гуфти ҳозиста печат дошта бошад дар вақти берун аз Минск шидан ворид ба Федератсияи Россия шидан ягон монеагӣ надорад. Вале агар ки печат надошта бошад дар вақти Москва даромадан агар ки шуморо дастгир кунанд и ҷиноят ҳисоб мехӯрад яъне қонуншиканӣ ғайриқонунӣ убур кардани марз ичеза ҳукумати Россия пас аз огоҳ шидане ки бисёри шаҳрвандо через Беларусия меоянд ғайриқонунӣ ворид мешаванд ҳукумати Россия худаш хотиррасон кард гуфт ки ҳар касе ки ворид шидания через Беларусия агар ки паспорташ печат надошта бошад дар ҳоле ки дастгир кардан ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд ва ин ҳолате ки худат гуфти бародар агар ки печати яму убур кардани марзҳо дар паспортот боша ягон монеагӣ надорад ва бо дар иҷа гапи дигае ки айни ҳол ту дар Россия худат қонунӣ қарор дошта бошӣ агар зоҳир нависад. Аввало салом Сорбон мо билет гирифтем намедонистем ки запрет будааст ҳоли то паридаанда 4 рӯзи дигар вақт аст чӣ кор кунам билет возврат надорам ютер мега то рӯзи паридаанда тоқат ки бародари азиз иҷада айби ширкат нестае ки суми шуморо полни возврат бутан яъне ки бо сабаби ширкат парвози шумо атминид нашидастед бо сабаби худтон шидастед ва дар ҳолерам ки агар возврат кунанд аму чанд фоизша возврат мекунанд 100% пула возврат намекунанд дар ин вақт. Таҷиков нависад якаи Сорбон бисёре аз каналҳо ба хотири просмотр бо ахборотҳои бардурӯғ ки асоси воқеӣ надоранд диққати тамошобинонро ба худ ҷалб мекунанд. Назари шумо дар ин бора? Назари ма бародари азиз ма ҳичи гуфтанам намехом дар бораи блогеро чунки ма ягон блогерда кор надорам ва ягон бор дар бораи ягонташ гап задагиам нестам. Ҳар кас ба раҳи худаш кор карда ҳеҷ кас да кордор нашава хубтара фикр мекунам ва ба ҳамин комментария оли чандин нафарҳо мумкин менависонанд мара худма мисол меоранд ва ма гуфтанем ки бародарои азиз ма шахсан худам ҳар чизеро ки пешниҳод мекунам худованд шоҳидае ки ман ягон бор чизи бардурӯғ пешниҳод накардам яъне ҳар чизе ки пешниҳод мекунам ман ҷустуҷӯ мекунам кофткоб мекунам аз сайтҳое ки мисол ба Россия ҳукуматаш тааллуқ дорад сайтҳое ки ба мигрантҳо тааллуқ дорад ман аз ҳамун ҷоҳо кофткоб мекунам баъзе чизоша мегирам ба тоҷикӣ перевод мекунам тайёр мекунам мавзӯъҳо баъдан пешниҳод мегардонам то ҳамин рӯза ман видео кардастам ягон бор ман ахбороти бардурӯғ пешниҳод накардам ва оиди шахсиятҳое ки ахборотҳои бардурӯғ пешниҳод мекунанд ҳамин қадар сухан ман мегӯм тамом як рӯз мавзӯъҳо буд мешавад ва канал беактивност мемонад тамом оиди шахсиятҳое ки чизои бардурӯғ пешниҳод мекунанд. Муҳаммадҷон нависад ассалому алайкум Москва документ мекардагӣ одам ҳаст номерошона нависед. Ман намедонам рости гап дар ин мавзӯъ надорам ягон шиносе ки документатсия тайёр кунад ва агар ягон кас боша документ орӣ мекардагӣ дар комментария ҳамсуҳбат бишен якдигарит қати кори якдигартонам буд мекунед. Раҳмоналӣ нависад салом алайк акаи Сорбон Сафаров илтимос ҷавоб диҳед зарур аст зани ман дар Россия мебошад ман мехоҳам фарзандонамро ба Россия равон кунам аз занам давернест дар кор мешавад пешакӣ раҳмат дар ҳоле ки ту дар Тоҷикистон бошӣ ва ҳамсарат дар Россия бошаву ту кӯдакота равон карданӣ бошӣ албатта дар ин ҳолат давернести ҳамсартам лозим мешавад ба номи шахсияте ки кӯдакоятро ҳамроҳи худаш мегира мебарад ва давернести падарам низ ҳатмие. Манучер Амиралӣ нависад кай кушода мешава акаи Сорбон гуфта буданд якумда кушода мешава лекин нашид. Ман намедонам ака гуфта буданд ё нагуфта буданд ки ман дар ин бора гап назада будам яъне дар бораи поезд назар дорем дар бораи поезд ин ахтон шоҳид ҳастем ки ман то якума ягон видео накарда будам ва пас аз якум видео кардам рӯзи 4 число буд оиди шахсиятҳое ки гуфтанд якумда кушода мешава ман намедонам ӯ хабарае ки ҷо дастрас кардам ва ё
Аҳмад Сангов нависа: якай сорбон ами саволи мара ҷавоб надодӣ. Аз Россия ба Тоҷикистон мошином қатӣ метавонам биём? Илтимос ҷавобша интизорем. Айни ҳол мутаассифона намешава бародари азиз, барое ки чанд сарҳада мегзарӣ нест ҳозир иҷозат барои чандин сарҳадаро убур кардан, чунки як давлат агар иҷозат дода боша, як давлати дигараш баста кардагия марзҳои худша. Ба ҳамин хотир айни ҳол намешава бародар. Қурбонов нависай: сорбон брат, мисол агар роҳи заминӣ кушода шавад, яъне поезд қатӣ мо равем, справкаи беморӣ муҳлаташ бештар аз 72 соат мешавад, чунки поезд 4 рӯзда мерасад. Ба ҳамин саволи мо ҷавоб диҳӣ, хеле хурсанд мешавем. Беҳтарин савола пешниҳод кардаи бародари азиз, лекин дар ҳоле ки агар ана ҳамун поездҳо рейсҳои худшона, яъне шурӯъ кардан сафарҳои худшона, дар ӯ ҳолат баъдан боз ягон дигаргунӣ мумкин ворид кунанд. Ё мумкин ихе мешава ки тест дар ҳамиҷа месупорен, мегирен, мерен, бо дар ягон границаи дига месупорен. умуман вақте ки иҷозат додан шурӯъ шид сафарҳо, баъд дар ӯ вақт бо огоҳӣ мекунанд ки тест чӣ хел бояд супорид ва барои 4 рӯз гузаштану нагузаштан чӣ ҳолатҳо мешавад. این سوالی تو بهترین سوال بود برادر، لیکن متاسفانه من با این سوال اولی چی جواب دادن نمیتونم، چون که پورا اجازه دادگی نیستن اولی پاییزدو را سفر کردنشونه. با همین خاطر من پیش خودم هیچی گفته نمیتونم مزیرش دم. سفروف نوشته: السلام اکای سوربان، با پدر شما رحمت، همین خیلی پسر تربیت کردگیش برای کار شما دا اکا جان. من یک چی خواهش دارم، التماس جواب تیم. از شرایطم نبودگیش از حوالی پدرم 3 سوتیق زمین جدا کرده خانه کرده وسیم، کردیت گرفته با من یاردم میکنه دکومنتی خانه ارزانتر کرده. امکانم نیست، التماس جواب تید. یک چیز ما قید کردن یم پیش از همین سوالی تر جواب دادن، عموما در همین کامنتاری خود تعلق داره. ما یک چند قد پیش نوار کردم، گفتم که یک فوند خیریه میکشیم و فوند خیریه مقصدی ما برای چی بود؟ مقصدی ما برای آن همین گونه شخصیت هایی که مراجعت میکنن به ما. مثال میگیریم، ما روی راست میگم، یا که همه مثال معلوم است که یا شخصا ما خودم زوری من نمیرسه که کسی مراجعت میکنه من از فایده خودم و دستگیری کنم، یا که مقصد ما قدر درآمدی کلان ندارم. به همین خاطر من در یک ویدیو گفتم که من میخوام یک فوند خیریوی کنم، لیکن خداوند خودش میدونه که در هر یک کاری خیر من خودم شخصا سهم خدمت به چنین صورت میگذارم. و ما گفتم فوند خیریوی شده میکنیم، هر کسی که دلخواه میخواد در همون فوند سوم پرداختن گیره، جمع شدن گیره، و وقتی که یگان کس مراجعت کرد، یگان مادر، یگان اپا، خواهر، یگان کودک، ما از همون فوند خیریه با وی کمک خودمون برسونیم. لیکن بعدی که همین ویدیو را ما کردم، چندین نفر در کامنتر سخنهای گفتن که ما همون فکری کردگیم گشتم. باز یک بار دیگه خاطررسان میکنم، اگر هر کسی که با همین فکر راضی باشه، یک بار دیگه در کامنتر فکرهای خودتون بنویسونین، یعنی ایده همین فوند تشکیل کردن ما. و ما چی گفتنیم؟ ما گفتیم فوند خیریه میکشیم، متاسفانه نکشادیم، ولی بر زمین نکشادگیمان شکر خدا چخیلی که وعده کرده بودیم در یک ماه یک عائله یا که 2 عائله را گفته میریم از حالشون با خبر میشیم، کمکش میرسونیم با یاری برادرها، مثال با یاری خدمان سهم خدمون در ما کمک میگذاریم که کمتر هم باشه سطح زندگی او عائله خوبتر شود. این کار ما انجام داده استیم، یعنی در یک ماه 1 تا 2 تا این کارا را میکنیم، لیکن آیدی همون فوند ما تا حال فکری انیخ کردگی نیستم، چون که یک تا با جای مخاطبمان که در این قدر گپ آیا تو طاقت میکنی یا کی نه. به همین خاطر ما خلاصه خدمت انیق برآوردگی نیستم که همین فوند ما بکشم آیا ما طاقت میکنم به گپی مردم یا اینکه نه. لیکن شکر خدا در حالی که ما در درون یوتیوب علاقه 3 ساله کار و فعالیت بکنم، وقتی که یوتیوب در اومدی هم یک چیزی که گپی مردم اهمیت نمیتی، اولا تیار میشه به همه گپ که کسی تر چیزی میگه او را به خداوند میسپاری. فکر میکنم که در حالی هم فوند هم شدیم از عهدهش میبریم. خیلی ما فکری هر یک شما را انتظارم برادر، و این برادر که کامنتری را نویسان نشد دکومنت ها یاردم کردن، تنها برای دکومنت باشه، اگر نخدم از عهدهش انشاءالله که برآمده میتونم در اینستاگرام ما در اکران است
муроҷиат ки бинавис ҳамсӯҳбат мешавем. Халилов Сафархон нависад: салом алейкум акай Сорбон, ман Муҳаммад аз ноҳияи Вахш, хатмкунандаи донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон. Бахшиш ака, ҳамин дипломи ман барои гирифтани шаҳрвандии Русия ягон дастгирӣ ё илова шуда метавонад? Ман муштарии подписчики канали шумо ҳастам. Пешакӣ раҳмат. ҳазор раҳмат барои подписчик буданат. диплом бародари азиз, дар ҳоли гирифтани шаҳрвандии Россия танҳо муҳлатша метавонад ки тезтара кна, яъне камтара кна. дар ҳоле ки мисол шумо аму аризаро пешниҳод мекунем барои гирифтани шаҳрвандии Россия, 1 сол не мумкин 6 моҳ ё ки 8 моҳ вақт бикаша. А так бугӯй ки диплом ёрдамат мекуна ва мера 1 ҳафтада ё 2 ҳафтада соҳиби гражданства мешавад, и хеле нест. Армин нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, ман ҳамаи видеоҳота тамошо мекунам. Раҳмат ака, фақат хоҳиш дорам, дар ягон видеотон дар бораи роҳҳои заминӣ байни Тоҷикистон Узбекистон камтарак илоҷаш бошад маълумот битен ака. Интизори видеоҳотонам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ пешравиҳотонам. Мехоҳам фақат интизорам. ҳазор раҳмати калон барои суханҳои хуб бародари азиз. кӯшиш мекунем ки маълумот дарёфт кунем, аввал ҷустуҷӯ кунем, баъдан як видео кунему ҳамаша бифаҳмонем ба шумо. Манучер Мирзоев нависад: чанд сум мешидаи билет? оиди билети самолёт дар назар дошта бошӣ, агар ки интизор бошад ба дертаракора бигирӣ 5600-5900 сомонда мегирӣ, яъне $500 да мегирӣ. ва оиди поезда дар назар дошта бошӣ, оли ҳеҷ аниқ нестай. Шоназаров нависад: ман 11 июн зодрӯз дорам. худованд куна ки садҳо 11 июни дигар зиндаву саломат бошӣ ва танат солим боша бародар. Фатҳуллои Шариф нависад: Тоҷикистон дар таможни диромад ё ки не? Ака Ай Россия биқапан хизмат мебаранд ё не? Бародари азиз, Ай Россия намеқапан. аввалан шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистона ва дар ҳоле ки шаҳрвандӣ дошта бошӣ, ман намедонам уҷада чӣ хеле даъват мекунам ба хизмат. ва дар ҳолати дар мавзӯи таможни диромадани Тоҷикистон не, оли дар таможни Союз диромадагӣ нестай бародар. Тоҷикбача нависад: раҳмати калон ака, зинда бошӣ. Худованд тамоми ғарибора дар паноҳаш нигаҳ дорад. Худованд на танҳо ғарибора, худованд ҳама миллати тоҷика нигаҳбон бошад. Нурулло Давлатзода нависад: граница кай кушода мешавад? роҳҳои автобус, мошин. зинда бошӣ акай Сорбон, як видео кун барои билет арзон мешавад ё не ба наздикӣ? кӯшиш мекунем ки видео кунем пешниҳоди шумо. дар бораи границаи автобусу мошинои майда оли аниқ нестай бародарои азиз, ва дар ҳаминҷа бисёртар дар бораи билет савол метиҳанд ва қайд мекунанд ки дар ҳамин мавзӯъ бисёртар гап зан. бародаро, агар ҳар ахбороте ки оиди ҳамин билет бирояд, ман пешниҳоди шумо мегардонам, чунки ман боварӣ дорам бисёре аз подписчикои ман махсус барои ҳамин хабарҳо обуна шидагиянд. барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки якумин шида хабарҳоро пешниҳоди шумо бигардонам. айни ҳол ягон хабари нав нестай дар ин маврид. Гулузорова нависад: салом ака, охир олиам нест ку $500, 8000 сомон ку? дар ҳоле ки 8000 сомонаи шумо муроҷиат кунен ба анамун агенти авиатсия. дар видеои 4-5 рӯз пештара ман рақамҳои телефоншона гуфтагиам. вақтчон во рақамҳошона мондагиянд ки касе ки билета қимат мебинад дар ягон ҷо ба фурӯша, ба мо дар тамос боша. Саша 1994 нависад: ака, ман 15 июнда билет дорам душанбе Санкт Петербург, Уральский рафтан метавонам? худованд розӣ боша. бале, мерай. Назаров нависад: салом ака, 10 бор навистем, ҷавоб наметӣ. пешакӣ раҳмат акай Сорбон, ман РВП дорам, чӣ кунам? ветнаба. нафаҳмидам, бахшиш саволта чира дар назар дорӣ? Абдулло Шукуров нависад: Сорбон, аз Туркия ба чай холам гузашт ку, мешавад чартер қатӣ шуд ку? $200 қатӣ гузашт. народ гузаред бемалол. хайр, гузашт роҳи сафед. худо куна ки дигарорам гузашта битонам. Қубодиён Тивей нависад: салом алейкум, биги лайка Сорбон Сафаров, шери нарида хидат. ҳамин рӯз ба рӯз актёр шуда рафтестай, зинда бошӣ, пешравӣ шумо падешкаи мо. гап нест бародари азиз, шумо дастгирӣ кунед, мо чизои хуб пешниҳоди шумо кардан мегирем. ва ногуфта намона ки мо дар инстаграмам як контенти видеороликҳои тарбиявӣ кардагем. бидроен дар инстаграми ма подписатсия кунед ва дастгирӣ кунед, видеоҳои моро тамошо кунед дар уҷарам. Анас Алиев нависад: ака, мо 24 июнда билет харидагем, ҳамин самолёт аниқ мепарад ё ки не? бародари азиз, аввалан ки худованд розӣ боша ва баъдан ки агар рейс бо атминид нашаву ягон мушкилӣ ба вуҷуд наёяд, айни ҳол бе ягон мушкилӣ рейсҳо ба анҷом расидастанд.
баха МС навистай барои чӣ билет нахарем. Билет нахарен ама барои аз Туркия Россия рафтана дар назар доштам ки баъзе нафарҳоро гардонидастанд. Як ширкате ки иҷозатшон додагиянд. Ростига ман дар бора камтар маълумот дарёфт кунем ки бо кадом ширкат мешава аз Туркия ба Россия рафта. Бо видео мекунем мефаҳмонем, лекин аз ҳар ширкат билет харидорӣ накунем ки чун ба анҷом намераса. Аз Туркия ба Россия. Муниса нависа илтимос ҳами рекламара накуни илоҷаш нест барои реклама карданот намефора видеота тамошо кунам. Намефора тамошо накунен ва комментариярам нанависонен. Илоҷ нестай ки мо реклама намонем. Дар ҳама видеоҳои мо реклама ҳаст. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ва хеле суҳбат кардем, хеле ба саволҳои равонкардагии шумо ҷавоб гардонидем ва агар шахсиятҳое ки ба саволошон ҷавоб нагирифта бошанд узр мепурсем. Мо кӯшиш кардем то ҳадди имкон имрӯз барномамона дарозтар кунему ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб гардонем. Дар канали мо ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем ва видеоҳои нави моро интизор бошед, дастгирира фаромӯш накунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои дигар.